چون ан'ана ҳар сол ду маротиба байни кормандони ташкилотҳои қарзии вилояти Суғд мусобиқа оид ба футзал баргузор карда мешавад. Соли равон он ба 25-солагии таъсисёбии ташкилоти амонатии қарзии хурди Имон Интернешнл ва ҳамзамон ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бахшида шуд. Бахтиёр Шамсиддинов корманди ташкилоти қарзии Имон Интернешнл буда ба намуди варзиши футбол шавқи зиёд дорад ва қариб ҳар сол дар ин мусобиқа иштирок меварзад. ورزش که هست ما زنده ما سلامت هستیم ورزش ما سلامتی ما می‌داره زیاده از 20 سال این مسابقه هر سال برگزار می‌گرده دو مرتبگی در مسابقه آخرین سال گذشته ما دسته ما سهمجا گرفتیم. дар маросими кушодашавии мусобиқа роҳбарони ташкилотҳои қарзии вилояти Суғд ва Федератсияи футболи вилоят ширкат намуда иброз доштанд, ки мақсади асосии мусобиқа ин тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, оммавӣ гардонидани варзиш, ҷалби кормандон ба машғулиятҳои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш аз ҷумла футбол маҳсуб меёбад. من باوری کامل دارم که این مسابقه در سطح دوستی در سطح به هم پیوست بودنی همین جوانانی که امروز میخواهند ورزش را به سطح عالی برارند این مسابقه را جنببست میکنیم و من باوری کامل دارم که بهترین ها صاحب جایهای اول و نمایان میشوند. باوری کامل دارم که این مسابقه ها برای سالمی جامعه خدمت ارزنده خواهد کرد. дар мусобиқаи имсола 10 даста аз ташкилотҳои қарзии вилоят, ки бештар аз 100 нафарро ташкил медиҳанд, байни ҳам рақобат мекунанд. лозим ба ёдоварист, ки мусобиқаи мазкур зиёда аз 20 сол сурат мегирад ва ҳар сол ду маротиба гузаронида мешавад. ба гуфти ташаббускорони ин мусобиқа, чунин иқдом пеш аз ҳама барои ҷалби насли наврас ба варзиш ва бозии футбол мусоидат хоҳад кард. дар марҳилаи аввали мусобиқа дастаи Имон бо дастаи Эсхата, Ҳумо бо Тавҳид, Бонки байналмилалии Тоҷикистон бо Спитаминбонк, Амонатбонк бо Алиф ба майдон баромаданд. дар рафти бозӣ ҳама дастаҳо кӯшиш намуданд, ки ба дарвозаи ҳарифашон бештар тӯбро ворид кунанд. марҳилаи нахустин чунин натиҷабардорӣ карда шуд. дастаҳои Имон бо Эсхата бо ҳисоби 7-1 ба фоиди дастаи Эсхата, Ҳумо бо Тавҳид 2-0, Бонки байналмилалии Тоҷикистон бо Спитаминбонк 8-3, Амонатбонк бо Алиф 1-2. ногуфта намонад, ки мусобиқа то санаи 25 апрел дар қасри варзиши варзишгоҳи ба номи 20-солагии Истиқлолият идома меёбад. Насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилооти ахбор.